Дугонаҷон, дугонаҷон, як хабари хуш дорам. Ҷои кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. Ҷои хоб бошад бепул, хӯроки бепул. Биё якҷоя меравем. Эҳ, дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. Чӣ хел? Ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. Ҳамаи таҷҳизоти хонаамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидаам. Ин хел бошад, дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. Салом алейкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо паплинои вишивкадорро намоиш метиҳем. Хати нархошон попур задагӣ ҳастанд, попурҳо задагиё бо ай тараф вишивкадор ҳози паплинои попурзадагӣ. Ина марҳамат, шумо дидан сар кунед. Ё нархшон 180 сомон то 200 сомон. Ина марҳамат, мо мерем анамиҷа. Ина марҳамат, 200 сомонӣ, 200 сомон. Я дукон дар бозори Корвон, нулевой дарвоза меоен. Рияди пожарка ҳам хатиам дардам рома метонен. Дуюм рияд, дуюм рияд, марҳамат, омада харидорӣ кунед. Ё ҳамаш попурзагӣ, поёншон санг попур аст, попури симдор, поёншон сангдор. Нархшон 200 сомон. Бо камтар барое ки подписчикои канали Либос ТВ бо ё арзонам мекунанд. Марҳамат, касе ки харидорӣ мекуна омада метона бия ин ҳамин дукон харидорӣ куна. Касе ки омада наметона метавона ки занг бизана. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Яду калима урусӣ гап мезанем. Урусое ки тоҷикиро намефаҳманд, урусое ки тоҷикиро намефаҳманд, барои ҳамво ядута ҷумла гап занем ки ҳамин комментарияда бисёр гап мезананд. Урусӣ ҳам гап за, урусӣ ҳам гап за. Барои одамои урус ядута ҷумла дорем, гап мезанем. Вот эта ткани называется паплин, паплин. А паплин с этот с вышивкой или как-то. Пожалуйста, смотрите. Цена 200 сомон. Этот обойдется 1300 или 1500 рублей. 1300 или 1400 рублей. Вот, пожалуйста, вам. Ами ҳастай бо тагошта, ина тагошта ҳастай. А иё ҳам ина хел попури сангдор, сангошон аҷоиб буд. Паплинои тоза якум сортан. Марҳамат, мо ай дуртар мегирем. Касе омада метавона бия марҳамат харидорӣ куна. Касе омада наметавона иҷа аптоби ай бо шумо метавонем ки ай пеш омада бибинен ҳамаёро. Ана ёш ки шумо мебинен, ё вишивкадоранд, ё вишивкан, ё попур нестанд. Уже ё вишивкаи тозаҳанд. Вишивкаи тоза нархшон 250 сомон. Ина ранги комбахтои чиворӣ вишивка доранд, вишивка доранд, поёншон 250 сомон. Ина марҳамат, касе ки омада харидорӣ карда метавона бия бихара. Касе харидорӣ карда наметавона занг мезана. Мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Ёро мебинем, нархи ё дона 250 сомон бо оптои арзон мешавад. 250 сомон нархи ё. Чандта ассортимент дорад. Иҷа як 200-300 намуд ҳастай ассортиментош. Шумо хушрӯ бубинед. Мо барои шумо ҳамаи маркошро нишон медиҳем. Нархшон 250 сомонӣ, 250 сомонӣ нархи ё. Ина вишивкаи тоза паплин якум сорт, ая ака сортш якум будаст. Набинед, савдогар овозша намебурад ки убола. Гуфтем хай майлиш, гап нест, овозта набурор. Мо худмон гап задан мегирем, ай тани худат чизота савдо мекунем. Ина марҳамат, бибинед. Марҳамат, ҳамаи ҳамё пока ҳастанд наличии. Касе ки харид кардания, метавона ки гап зана. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Инаҷоам ҳамаш ина, ай ҳамаи маркаи светош ҳаст. Ҳамаи свето дар иҷа ёфтан мумкине, ҳамаи света. Марҳамат, бибинед, каси да маъқулай, бия харидорӣ кина. Инаи вышивкиҳое ки дар комбахтҳо ҳастанд, дар миён задагӣ ҳастанд. Ина вышивкаҳошон комбахтӣ, ба заказ. Ё иҷа оптовия, як бори дигар гап мезанем, ки иҷа ҷои оптовия. Касе ки мисол опт мегира, бо метавона ки бия гап зана. Ина ду тараф то чира пурай. Касе ки дар канал обуна нест, марҳамат, обуна шава. Касе ки обуна шудагия, як лайк мемона, омада ҳамин чизҳоро баъд харидорӣ мекунад. Боқӣ сарбаланду обуд бошед. Видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.